арзиши рубли русия дар баробари доллар поин рафтааст ва акнун $1 ба 40 рубл наздик шуд. Дар давоми 3 моҳи гузашта рубли русия ба сабаби таҳримҳои Аврупо ва Амрико ва нақши Русия дар муноқишаҳои Украина тадриҷан поин рафтааст. Дар моҳи июл $1 ба 34 рубл баробар буд. Арзиши рубли русия аз соли 1991, яъне аз замони фурӯпошии Иттиҳоди Шӯравӣ аз наздик назорат мешавад ва онро нишонаи рушд ё ақибмондагии иқтисоди Русия медонанд. оё дар ояндаи наздик сарнавишти қурби рубли русӣ чӣ мешавад ва чӣ таъсире ба даромади муҳоҷирони корӣ хоҳад дошт? дар ин бора суҳбате доштем бо иқтисодшиноси Радиои Озодӣ Сергей Сининский. Сергей, салом. Ин ҳолат бори аввал рух медиҳад? Знаете, даже в самой России применяют формулировку «впервые в истории». Дар Русия ин падидаро ҳатто аввалин бор дар таърихи кишвар мегӯянд, вале ин дуруст нест. Таърих гувоҳ аст ки 31 декабри соли 1997 қурби расмии рубл дар нисбати доллар 5960 рубл буд ва рӯзи дигараш, яъне 1 январи соли 1998, яъне тақрибан 17 сол пеш ислоҳоти пул барпо шуд ва аллакай ҳамон рӯз қурби доллар 6 рублро ташкил дод. Ва агар аз ҳамон рӯз ҳисоб кунем, мебинем ки қурби рубл дар пасттарин мавқеъ қарор дорад ва аз марзи 40 рубл барои $1 гузаштааст. И курс составил те же 6, но только не тысяч, а просто рублей. Пас мушаххасан сабаби поинравии қурби рубл чи аст? Здесь следует речь вести прежде всего о совокупности факторов. Первый – это падение цен на нефть. инҷо чанд далил сабаб шудааст. пеш аз ҳама пасравии қимати нафт дар бозори ҷаҳонӣ. даромади нафту газ нисфи буҷаи Русияро таъмин мекунад. аз аввали сол нархи нафт дар ҷаҳон 16% коҳиш ёфт. ин чиз аз Русия вобаста нест. дуюм далел ки ба худи Русия иртибот мегирад бештар сиёсист ва марбут ба он ҳодисаҳоест ки дар Украина мегузарад. инҷо ҳам таҳрими Русия аз ҷониби ғарб ва ҳам посухи ҷавобии Русия дар амри манъи вуруди маводи ғизо аз кишварҳои ғарбӣ таъсир гузоштааст. А именно это и введение западных санкций в отношении России, а с другой стороны введение самой России ответных санкций. ва ин ҷараён дар даромади муҳоҷирони корӣ ки аз кишварҳои Осиёи марказӣ ба Русия мераванд чӣ таъсир хоҳад гузошт? Здесь многое будет зависеть от того, в какой валюте осуществляются эти переводы. Если, предположим, гражданин... ҳама чиз аз он вобаста мешавад ки пул бо кадом арз интиқол мешавад. агар шаҳрванди Тоҷикистон дар Москав ё кадом шаҳри дигари Русия кор карда маошашро бо рубли русӣ ба даст меораду як қисмашро ба Тоҷикистон интиқол медиҳад, эҳтимол аст ки тағйири қурби рубл дар нисбати доллар нақше дошта бошад, чунки ин поинравӣ тадриҷӣ будааст. вале дар сурати бо доллар ё евро интиқол додани пулҳояш ба Тоҷикистон бо пули дар Русия кор кардааш ӯ арзи хориҷӣ камтар ба даст меорад. поинравии қурби рубл маҳз дар ҳолати интиқоли арзи хориҷӣ таъсир гузор мешавад. В рублях в России, а переводит домой в Таджикистан либо доллары, либо евро. ташаккур. иқтисодшиноси Радиои Озодӣ Сергей Сининский ба саволҳои мо посух дод.